баъд аз болоравиҳои пайдарпайи нархи гӯшт дар кишвар аз ҷумла Душанбе шаҳрдорӣ тасмим гирифтааст, ки ин бозорро танзим кунад. ин аввалин мағозаи махсуси гӯштфурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст ва қарор аст то моҳҳои баъдӣ чандин адад чунин мағозаҳо ба фаъолият шурӯъ кунанд. ҳадаф аз боз шудани мағозаҳои махсуси гӯштфурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ҳам танзими нархи гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ дар бозорҳои кишвар гуфта мешавад, ки ин мавзӯъ ва болоравии нархи гӯшт ҳамеша дар ҷомеаи Тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ аст. дар ин мағоза гӯшт нисбат ба бозорҳо арзонтар фурӯхта мешавад, чун ба гӯштфурӯшон барои 3 моҳ имтиёз дода шудааст. харидорон ҳам аз боз шудани чунин фурӯшгоҳ истиқбол мекунанд ва умедворанд бо танзими нархи гӯшт дастрасии сокинон ба маҳсулоти ниёзи аввалия бештар мешавад. нархшам нарх бозор арзонтар ба фикрам бозор 55 то 60. инҷа диде 3 моҳ ҳам наомадем 50 сомонӣ ай назар ба вай арзонтар мағозаи хушрӯй тоза. мавзӯи таъмини аҳолӣ бо гӯшт, ки чанд соли ахир пайваста болоравии нарх ва камчин шудани он мояи нигаронии мардум мешавад, чанде пеш дар парлумон ҳам баррасӣ шуд. таҳлилгарон мегӯянд, бозори ин маҳсулот дар ҳоле танзим мешавад, ки монополияи он ба дасти давлат гузарад. бояд ки назорати нарх дар бозорҳои хариди фурӯши мол буданаш дар кор, яъне ки давлат уҳдадории нархи гӯштро ба уҳда гирад, яъне ки чӣ гуна, яъне ки анамин болоравии нархи гӯшт ки танзими нарх дар идораи давлат буданаш дар кор. феълан аҳолии Тоҷикистон асосан аз ҳисоби чорвои худӣ бо гӯшт таъмин мешаванд. дар соли равон ба иттилои расмии вазорати кишоварзӣ дар кишвар 74 000 тонна гӯшт истеҳсол шудааст. тибқи иттилои расмӣ дар ҳоли ҳозир дар кишвар беш аз 2 миллион гов ва 5 миллион гӯсфанд шумурда шудааст. мақомот то имрӯз чанд дафъа барои ба эътидол овардани нархи гӯшт чораҳоеро рӯи даст гирифтанд, вале коршиносон мегӯянд муваффақ нашуданд. аз ҷумла мақомот барои косибон нархи ягонаи гӯштро таъин мекарданд ё ярмарка ташкил менамуданд. таъини нархи паст ба камчинии гӯшт сабаб шуда, сифати маҳсулоти ярмаркаҳо борҳо танқид шудааст.